салом алайкум дӯстони азиз, умедворам ки сиҳату солиму хуб ҳастед. мутаассифона ҳамин як модар чанд рӯзае ки пай дар ҳам занг мезанад. ҳозир навора мемонам камтар тамошо кунед, ба гап занем. мақсад мегӯяд як фарзанди 13 сола дорам. маъюб аст, ҷое надорам зиндагӣ кунам. аз вусе агар имкони мардум бошаду боиси дастгирӣ бошад, чанд қадаре зуррас бошанд, кӯмак кунам. ростига ман то ҳол ан ҳамин масъалаҳои масалан маъюбу дигар чизҳоро мавриди омӯзиш қарор надодам. хостам ки бифаҳмам ки шумо чӣ гуна қабул мекунед ҳамин чизро. агар ҳамин чиз барои шумо қобили қабул бошад, дар комментария нависед ки мақсад мондан дар кор карда, ҳамин нави рафтан дидан дар кор, ман ҳатман мерам, мебинам, мемонам. агар ки барои шумо қобили қабул набошад, ман ин корро кардан наметавонам. барое ки мардум бошад ҳар гуна фикру ҳар гуна андеша дошта бошад нисбати ин кор, ман боз такрор мекунам ки ин корро накардам. агар ки шумо ҳамин чизро қабул кунед, масалан гӯед ки масалан дастгирӣ мекунем, ман ҳамун рақами ҳамун занака ё номрашад намедонам, чӣ хеле ки шуморо маъқул бошад дар комментария нависед, ҳамон хел мегузорам. имконтон бошад дастгириш кунед, набошад акнун ягон чӣ ҳам гуфтан наметавонам. аз ин хотир худованд ҳеҷ касро ба каси дигар муҳтоҷ накунад дар зиндагӣ, зеро дарди муҳтоҷиро ҳамон нафарҳое мефаҳманд ки муҳтоҷ ҳастанд. аз ин хотир чӣ гуфтанамро бисёр намедонам, лекин ҳамин қадар мегӯям ки агар ки якдигарро дастгирӣ кунем, андешаи ман аст, шояд хуб шавад. хуб, аз ин хотир худованд нигаҳбони шумо бошад. фикру ақидаи худро дар ан ҳамин комментария ҳатман нависед.